рӯзу рӯзгоратон ба хайр шодӣ бошад дӯстони азиз. Ин нахуст барномаи пухтупазии Лазиз бо Ҷамшед аст ва ман фикр мекунам ки шумо бесаброна интизоред ки имрӯз кадом хӯрокро ва ки омода мекунад. Ман шуморо вақти шуморо зиёд намегирам ва мегӯям ки имрӯз меҳмони навбатии барномаи Лазиз бо Ҷамшед аст Султон Муборакқадамов. Салом алейкум. Салом алейкум дӯстони рӯзатон ба азизам. хайр шодӣ бошад ва ман фикр мекунам ки имрӯз бинандаҳои азизи шабакаи Сафина бесаброна интизоранд ки дар нахуст барномаи пухтупазии Лазиз бо Ҷамшед Султон Муборакқадамов кадом хӯрокро омода мекунад? бале сараввал гуфтаниам ки хеле хурсандам шудам ки шумо маро ба ин барномаи худатон даъват кардед. Саломат бошанд. хуб ба тамошобинон гуфтаниам ки боз аз як чӣ хеле гӯям ки коллексияи аз хӯришҳои мардуми Итолиё. яъне имрӯз мо дидан мекунем аз хуб дастархон ё хурд анамун хурду хӯроки итолиёвӣ. бале хеле хуб. хуб чӣ омода мекунем имрӯз? хуб чӣ хеле ки дар тамоми тарабхона дар қаҳвахона меню ҳаст. Бале. яке Номгӯи хӯрокҳо номгӯи ва хӯрокҳо. Инак имрӯз мо бо шумо бо ҳамроҳи шумо Ҷамшед ҷон се намуд як хӯриш ва ду намуд хӯроки итолиёвиро омода мекунем. Нандаи азиз бори дигар ба сами шумо мерасонам ки имрӯз Султон Муборакқадамов омода мекунад як навъи хӯриш ва ду навъи хӯрок. Инам бошад аз анамун хӯрокҳои итолиёвӣ мебошад. Ман фикр мекунам ки бисёр болаззат меояд. Бесаброна ман интизорам ки кадом маҳсулотҳо лозим аст. Бори дигар барои шумо худи Султон мегӯяд. Мегузарем ба анамун маҳсулотҳое ки дар инҷо ҳаст. дар барномаи Лазиз бо Лазиз бале. дӯсти азизам бо шумо ҳамчун шумо ба ман кӯмак мерасонед. Инак имрӯз барои хӯриши итолиёвӣ Popcorno salato ҷувори макадар кор мешавад. каме аз нахуди сабз бием хата намекунем. худ сабзавоту кабудиҳо бодринг помидор ва шалғамчаи сурх ки додари шалғами калон мебошад. баъд аз як лаҳза бармегардем. бисёр болаззат мешавад. хуб акнун чун Султон ба ман гуфтам маҳамад хеле ки ман ба шумо гуфтам шумо имрӯз ёрдамчии ман ҳастед ва ба ман кӯмак мерасонед. хӯриши имрӯза ба мо аз ин маҳсулотҳое ки мо дар аввали барнома гуфта будем худ истифода мебарем. хуб дар баробари оне ки шумо хӯрокҳои ин барои ман аст. бале ин барои шумо аст. гуногуни дигар кишварҳоро омода мекунед. имрӯз хуб хӯрокҳои тоҷикиро низ умуман шумо омода мекунед. ҳамин тавр аст? бале чанд соли таҷрибаи кории ошпазӣ доред шумо? қариб 18 сол шуд. 18 сол бинандаҳои 18 сол шуд. аз ин 18 сол ин чӣ мегӯянд муддати кӯтоҳ нест. ман чӣ шурӯъ мекунем? ман чӣ кор кунам? бояд шумо нишон диҳед. шумо тарзи реза кардани сабзавотро нишон медем. бо ҳамин тарз каме калонтар каме майдатар шумо бурида. хуб як бор мебинед шумо? бале кари дуруст бале бале дуруст аст ҳамчун шумо инро майда кардам реза кардам. бале дуюм чиро? ҳамин тарз барои омода кардани ин хӯрише ки мо имрӯз тайёр карда истодем барои омода кардани кулчачаҳои ҷувори макадор. ҷувори мака ҷувори кама. бале ягон кукурузча гӯем. хеле бале асосаш ин ки мардум вақте ки мебинанд хуб ин аз наворбардорони мо хуб вобаста аст ки чӣ гуна нишон медиҳанд. ҷамшед ҷон барои омода кардани кулчачаҳои ҷувори макадор як тухм лозим мешавад. онро бо орд омехта мекунем. хуб баъд аз он вақте ки ин ҳамаш омехта шуд каме намак мурч бале ин катбоноҳо на танҳо катбоноҳо дар хона метавонанд касе яке агар гӯем ки бисёр тезиро нағз мебинанд метавонанд тезиро истифода баранд. гуфта намонад ки ошпазони беҳтарин ва машҳуртарини дунё низ мард ҳастанд. мо низ метавонем гуфти гапхо. چی کار میکنیم اکنون اینجا؟ واقعا دوستان عزیز بیننده گرامی من بسیار برنامه‌های پخت‌وپزی رو از دیگر شبکه‌ها تماشا میکنم و باید بگویم که بسیار میخوام مثل همونها تیز مایده کردن رو
ёд гирам бовар кунед хуб барои ҳамин чӣ хеле ки анам хеле аввали таҷрибаомӯзӣ хоб дар аввали таҷрибаомӯзии ошпазии ман худ 2-3 қопча пиёзро мегиридум барои манту реза карда чунин аста ёд мегирид. агар реза карданро дар сатҳи олӣ бояд ёд гирӣ ҳатман бояд кор кард. бале 2-3 қопча дар тӯй ва маъракаҳо барое ки истифода мебарам барои самбусаву барои манту бояд малакаи худро истеъдод кунед. барои ҳамин рушд диет ба инак шумо реза карда истодаед ҳамашро баъд мо омехта мекунем. хоб яъне маънои онро дорад ки ман бояд ки зудтар камакак саросима нашавед камтар. бале ман дар эҳсос чӣ гуна бояд бошад вақте ки шахс ба омода кардани хӯрок шурӯъ мекунад? ман фикр мекунам ки вақте ки шахс дар ягон тарабхона фаъолият кунад кор кунад албатта ки дар он ҷо бояд ки суръат зиёд бошад. бале дар хона бояд ки оромона ва инчунин дар малака нишон медиҳад ки дар вақте ки ҳамчун мегӯянд ки ошпазҳо профессионал мешаванд уже каме корашон сабук мешавад уже ёд мегиранд аллакай ёд мегиранд ваҳму ҳаросе ки дар аввали кор буд дур мешавад. бале дур мешавад ва шумо метавонед бо эҳсосот ва сараввал дар ошхона вақте ки шумо мепазед хӯроки лазизи ногуфта намонад чӣ дар хона чӣ дар корхона бояд бо дили хуш бо хурсандиву рӯҳияи болида кор кунӣ ва пухтупаз кунӣ. инак то он даме ки шумо хӯришҳоро сабзавотро реза карда истодаед ман дар инҷо кулчачаҳои лазизи хуб дар ин аз оғоз чӣ кор кардем? бори дигар ман барои шумо бинандаҳои азиз мегӯям ки чӣ кор кардем. сараввал хуб ман майда кардам анамин чӣ мегӯянд кабудиро баъдан шалғамча бодиринг помидор мондааст. султон чӣ кор кард? султон ман ордро бо ҷувори мака омехта кард камакак об андохтем. бале камакак тухм хубаш ки об бояд ки гарм бошад камтар тухм ва хокаҳои хушбӯйкунанда мувофиқи инро баъд саросима намешавем барои ки дар вақти тайёр кардани ин намуди хӯрок кулчачаҳоро бисёр намак ва чӣ намекунем дӯсти азизам зиёдтар намекунем. бале аллакай ман иҷро кардам вазифаи худро ва вазифаи додаи султонро боварӣ комил дорам ки саҳми ман низ дар ин хӯриш хоҳад буд. хӯроки итолиёвӣ ном дорад Popcorno salato. яъне тарҷумаашро ҳар яке мо медонем чӣ гуна аст. Popcorno salato яъне ки хӯриш аз ҷувори мака ва дигар сабзавотҳо. хеле хуб. як бори дигар ман зудакак бо бинандаҳо мегӯям. хуб дӯстони азиз ташаккур ки бо мо пайвастед ва он нафароне ки навакак ба шабакаҳои сафина пайвастанд. бори дигар мегӯям ки шумо барномаи Лазиз бо Ҷамшедро тамошо доред. меҳмони ман ҳастанд Султон Муборакқадамов. омода мекунанд хӯрокҳои лазизи итолиёвӣ. хӯриш аллакай пурра не балки 90% омода шудааст. чӣ кор кардем акнун? хуб инак мо кулчачаро тайёр кардам дӯсти азизам. шумо реза кардед каме равғани зайтун омехта мекунем дӯстони азиз. дар аксарият хӯришҳо ба мо маълум аст ки барои ки итолиёвиҳо рӯғани зайтунро аксарият дар ҳама чиз истифода мебаранд ва фоидаовар низ ҳаст. бале хуб барои ки зарфи чиз надорем мо бо ҳамин тарз шумо метавонед каме аз намак хуб каме аз мурчи мувофиқи табу завқ ки чӣ гуна мехоҳад истеъмол кунад. яъне баъзеҳо метавонад хокаҳои хушбӯйкунандае ки худашон барои худашон чӣ аст форам аст истеъмолаш бо он метавонад илова кунад хокаҳои хушбӯйкунанда. сараввал мо барое ки хӯриши мо зебо ояд султон мегӯянд ки оро додан яъне намои ҳар як хӯриш ё хӯрок низ бисёр нақши асосӣ мебозад. вақте ки барои мизоҷон барои шахсу нафароне ки омода мекунем миёрӣ аввал вай намои зоҳирии ҳамун хӯрок ё хӯришро аҳамият медиҳанд. ҳамин сухан дуруст аст? бале 100% дуруст аст.
алакай бинандаои азиз, хӯриши мо омода шуд ва бинед ки чӣ гуна аст. Ман саҳм дорам дар инҷо ва воқеан ҳам вақте ки ошпази касбӣ омода мекунад бешубҳа намояш низ зебо аст ва бисёр лазиз аст. камакак мечашем, шурӯъ мекунем ба омода кардани хӯрокҳо. мегузарем ба хӯроки авваламон. Чӣ ном дорад хӯрок ва кадом маҳсулотҳо лозим аст султон? барои паста цукината. Хоб. пастаи ки дар тамоми мағозаҳои шаҳра мо мефурӯшанд, букатини ном дорад. Букатини. бале, ин фарқияташ дар он аст ки аз спагетти камтар ғафстар аст ва дурунаш холӣ аст. бале, ин барои дарунаш холӣ аст. бале, дарунаш холӣ аст, каме холӣ аст. спагетти агар дарунаш пур бошад, ин дигаргуна мешавад. ин дигаргуна мешавад. каме ғафс мебияд ва сертар чим аз спагетти мешавад. Хоб, чӣ ном дошт ин хӯроки мо? Цукината, паста цукината. Паста цукината аст ва ман чӣ кор бояд кунам? ҳозир ман ба шумо Хоб. сараввал барои ки чӣ ман шуморо ҳамчун дӯст нағз мебинам, пиёзро пӯст кунед ва гирия карда он арӯси пештаратонро ба ёд биёред. бисёр хуб. баъд аз ин дар хона ман пресс-конференсия дорам. хуб, гуфтем ки дар оғози барнома ки дар бораи анамун хуб маҳзаре ки шумо қариб тақрибан 10-15 сол пеш ҳамчун намояндаи Тоҷикистон дар маҳзари Россия КВН мегӯянд, шумо пешбарӣ мекардед? да, пешбарӣ мекардем ва чӣ гуна буд, аз чӣ оғоз кардед? хусус хуб, бо сараввал дар ин ҷо оғоз кардем, бо бачаҳо дар ин ҷо оғоз кардем, баъд аз он ба шаҳри Москва моро даъват карданд. чун ҳамчун барои рохат гирифтан ҳаст, ягон даврҳои интихобӣ ҳаст? бале, бале, мо чӣ хел мегӯям ки мо худ рост ба он ҷо расидем, барое ки 50-солагии худи КВН буд ва он ташкилоте ки инро мустақиман роҳ ёфтед? бале, мустақиман роҳ ёфтем. ин як хушнудӣ барои мо буд ки дар он ҷо ҷои дуюмро ишғол кардем. хеле хуб. ман фикр мекунам ки дар ҷоизаи хандаву шӯхиҳои беҳтарини собиқ иттиҳоди шӯравӣ, собиқи иттиҳоди шӯравӣ ҷои дуюмро ишғол кардем бо бачаҳо. 2001 сол бо муваффақият донишгоҳи давлатии омӯзгории шаҳри Душанберо ба номи Қандил Ҷураев ки ҳозир собиқ Қандил Ҷураев буд хат кардам, ҳозир ки садрии айнӣ ном дорад. хуб, ба шаҳри Москва рафта таҳсилоти худамро дар соҳаи хӯрокпазӣ, хӯрокворӣ давом додам дар Москва. як маслиҳати муфид дорам барои бинандаои азиз. бинандаои азизи шабакаи саҳифа, хосатан дӯстдорони барномаи Лазиз бо Ҷамшед, як чизро фаромӯш накунед. як маслиҳати кӯтоҳакак. хуб, агар хоҳед ки шумо аз вирусҳои гуногун эмин бошед, ҳатман чӣ кор кунед? саҳар пеш аз хоб мехезед, ягон кор нокарда. хуб, аввал як дандонаи сирпиёзро майда, бисёр майда реза мекунед, дар қошуқша мегиред, бо оби ширгарм онро мегиред, аз болояш об, яъне фурӯ мебаред, намегазед, барои он ки вақте ки нафароне ки кор мекунанд, ба мактаб мераванд, донишҷӯ ҳастанд, вақте ки газед, аз шумо бӯи чӣ гуна меояд? нохуб меояд. аз ҳамин лиҳоз фақат фурӯ мебареду халос, тамом. 100% не, 1000% кафолат дода мешавад солимии шумо. ин як маслиҳати муфид буд. баъд аз чанд лаҳза бармегардем. паста цукината. паста цукината бо пастаи букатини. яъне бо тоҷика агар тарҷума кунем мешавад ки макарон бо кабачок гӯем. кабачок ё шалғамча гӯем. ё додари бақлаҷон гӯем мешавад. бале, бачаи холаи бақлаҷон. бақлаҷон, бале. бачаи холаи бақлаҷон. аллакай, хуб, шумо реза кардем? реза кардам, рӯзе кардам. рӯзе кардем, реза кардем. гӯшти мурғ, ҷои лам ё худ филе мегӯянд, онро майда кардам. бо руғани зайтун, пиёзро андохтем. тондам, инҷо аллакай макарон ҷӯшида истодааст. Хеле хуб.
ҳаҷмаш камакак калонтар шуд. Бинед камакак. Ва дар чӣ хеле ки дар ҳама ҷо маълум нест, ба тамошобинон гуфтаниям ки илтимос дар Итолиё яке аз қонуни безебтарин вақте ки пастаро дар оби хунук мешӯянд. Ин имконият надорад ки инро дар оби хунук бишӯянд. Яъне ҳеҷ гоҳ бояд ки макаронро дар оби хунук нашӯем. Бале, ин як чӣ хел гӯям ки тавсия барои мардуми мо ки макаронро дар оби хунук нашӯед ки вақте ки шумо бо ягон соус омехта мекунед вай ба худаш намечаспад. гӯем ки сливки омода мекунем. Яъне илова мекунем. Бале. Биҷӯшад. ғафстарак шавад. Ин дар вақти ҷӯшиданаш шумо мебинед ки каме равғанокиаш мебароду тами худашро зиёдтар мекунад ва ба камтар аз сабзавотҳои кабудиҳои тартозаи тоҷикистони азиз илова мекунем. Боригар мегӯям дӯстони азиз, хуб мегӯянд ки ошпаз вақте ки дар ошхона дар тарабхона кор мекунад бояд ки бисёр фаъол бошад. Барои чӣ? Барои ин ки вақте ки мизоҷон бисёр мешавад бояд ки зуд хӯрокро кард. Дар баробари ин бояд ки чӣ бошад? Эҳтиёткор бошад. Ҳамин тавр аст? кори худашро эҳтиёткор бошад, кори худашро дӯст дорад ки дар вақти тайёр кардани тамом меҳри худашро ба ин хӯрок бидиҳад ки ин бо таъми худаш мизоҷонро ё меҳмони шуморо хурсанд кунад. Хеле хуб. Хуб, он парвезанеро ки шумо гузарондед каме мо омода мекунем. Илова мекунем. Ва каме инро дӯсти азизам Ҷамшедҷон дам медиҳем. خب کامینا چند دقیقه باید ایستاد؟ 10-15 دقیقه باید ایستاد. خیلی خوب. خب تو آماده شدنی زود اکک برمیگردیم و بعد از یک وقفه کوتاه برمیگردیم و الکی خوراک دوم پرره آماده میشد. ما رو همراه باشید. فکر میکنم که همون نونها پرره چیکار کردن؟ خشک شدن نه؟ بله آماده شدن. خود خیلی که گویم که خاک خوشرو بله. نمایش نیست چگونه شده است ببینید زرچه خوشروی dosti azizim. Bellissimo. Uno comprendo la bellissimo. یعنی چی گفته چی موضوع؟ بسیار بامزه، بسیار لذیذ. بله. Uno comprende lo bellissimo نوچشیده الکی میگن و این معنی این رو هر شخص نمیگه دوستان عزیز. این رو آشپزهایی میگویند که با خودشون باوری دارد، با مهارت و ملکه خودشون باوری زیاد دارد و حتما که من میچشم درستش رو میگویم. یکی از قسمت‌های اساسی برنامه ما سلطان جان این است که من خوراک رو میچشم و حتما میگم که چگونه لذت دارد. این طور نه که بی لذت باشد من میگم که اوه لذیذ از این خیلی نیست. حقیقت. دوستان عزیز اکنون مهمونی ما سلطان آماده کردند. نام دارد خوراک ایتالیایی پاستا زوکیناتا و میبینیم که یک بوی بسیار لذیذ دارد و میچشیم میگیم که چگونه لذت دارد. از یک وقفه کوتاه برمیگردیم. ما رو همراه باشید. چون هر وقتا کمی روغنی سلطان اگر کمی نمکش کم باشد شما میتوانید نه برای من کفایه است بسیار لذیذ است ببینید کلچه‌جویی که شما کردید انمون جواری مکه های چگونه آمیخته است و بله
лаззати анамин хӯришро зеб медиҳад. дар таги дандон яке эҳсосоти худашро бале. Хуб, аз инҳорам бисёр болаззат мегӯянд. Ман дорам. Дӯстон, мана аз дасти ман гиред. Ташаккури зиёд. Маза инро бинед. Хӯришро шашидем дӯстони азиз. Бо нони тару тоза. Худ мечашам. Бичашед. Боштоитам. Гиред, шумо гиред? Шумо баъзур хурдан гиред. Шумо баъзур хурдан. Шумо маро ба шубҳа меафтонед. Шумо низ гиред. Ягон ҳолати фавқулода рух надиҳад. Не. дар урфу одати мо мумкин нест ки мекунӣ, мумкин нест. Лекин дар Итолиё, дар Хитой ҳеҷ гоҳ дар назди дастархон дӯстони азиз шуд ҳатман ки ягон зарбаи обдор аз ҷониби падар ё модар меояд. Бале. Хуб, инак барои омода кардани коко пармиҷано. хӯроки навбатии мо коко пармиҷано ном бале, дорад. барое ки боз пармезанро истифода мебарем. Барои ин ба мо боз ҳам филе лозим мешавад. ман ҷои худро ишғол мекунам. то ин дам чикор кардан Султон? Ман аллакай сабзавотро реза кардам ва дар ин ҷо тайёр кардам филе ё худ гӯшти лаҳми мурғро хокаҳои хушбӯйкунандаро илова кардан. Дар ин ҷо як тухмро шикастем. Баъд аз он панири пармезанамонро илова мекунем. бо ҳамин тарз каме боз ҳам мегӯям ки каме камтар омад. шумо метавонед. тухм бояд ҳатман хом бошад? бале. мо инро мепазем бе ташвиш. Мепазем? бале, мо ин хӯрокро мепазем барои бе ташвиш ягон чӣ накунед. хеле олӣ. барои ҳар як ошпаз масалан аз ҳама таърифи асосӣ амин аст ки ташаккури зиёд воқеан ҳам як хӯроки бисёр болаззат ҳамин аст. бале дар вақте ки баҳои баландтарин барои ҳар як ошпаз аст. бале вақте ки раҳмат мегӯям пастарин чи аст? сухани пастарин чи аст ки ошпазро дилшикаста мекунад? дар рости гапашро гӯ нашунида будам. ман дар маҷмӯъ дар маҷмӯъ агар баъзеҳо ҳастанд ки баромад мекунанд ту авқоти ту бемаза аст. дӯстони азиз, он нафароне ки навакак ба шабакаи сафина пайвастанд, бори дигар мегӯем ки шумо барномаи Лазиз бо Ҷамшедро тамошо доред ва имрӯз хуб Султон Муборакқадамов ошпази бисёр ҳам моҳиру касбӣ хӯрокҳои лазизи итолиёвиро омода карда истоданд. Аллакай як хӯрок, як хӯришро омода карданд. Инак хӯроки дуюм ва хӯроки охирон аст. Ном дорад коко пармиҷано ки аллакай чикор кардааст ки то 50% омода шудааст. чикор мекунед Султон? чанд дақиқа шуд? 15-20 дақиқа бояд ки ин 15-20 не 10-15 дақиқа ин таф гирад. Сараввал мегӯем ки гӯшти мурғро гирифтем. Хуб, бо тухми хом омехта кардем. орд, маҳлулҳои хушбӯйкунанда. хайр. ва панири пармезанро мо дар пошидем дар болояш. бале, ба камтари дигар боз аз болояш мепошем. инро хуб катбонуҳо дар хонаи худашон метавонанд хуб тамошобинони иззатманд метавонанд инро омода кунанд. ягон қини надорад. ягон қини надорад. ин осон болаззат аст. Бале. дар баробари оне ки бинандаи азиз хӯрокҳои миллии тоҷикиро омода карданашро ҳатман ва ҳатман омӯзед, ёд гиред, зеро хӯрокҳои миллӣ бо
лаззатанд, лазизанд ва ба лаззати Бо ягон маззатаранд. қорона меояд. Бале. Бале. аз ҳамин лиҳоз хоҳед ки ошпази моҳиру дараҷаи байналмилалӣ бошед, ҳатман ки бояд аз хӯрокҳои миллии худатон сар кунед омода карданашро. вақте ки хуб ёд гирифтед, омӯхтед, баъдан шурӯъ кунед ба омода кардани хӯрокҳои дигар халқияту миллатҳо. баъд аз ин чӣ кор мекунем? баъд аз ин инро гирифта ба тафдон мегузорем ва то даме ки ин дар тафдон меистад, мо маҳлули махсуси инро ки дар болояш мерезем. омода мекунем. Бале, панири мулоими виоларо гирифтем. ҳозир мо омода мекунем. дар инчунин тамошобинон вақте ки шумо чизро гирифтед, мурғатонро гирифтед, роғанашро напартоед. лозим меояд. Бале. ҷамшед ҷон, як дақиқа шуморо мумкин ме? марҳамат. чун вақте ки шумо ба табиат меравед, овози шаршара мешунаведу, овози чақчақи булбул, ошпазҳо низ роҳати ҷон мебинанд ки вақте ки гӯшту ягон чиз дар тавдонам хеле овоз диҳад. садои бисёр ҳам форам барои ошпазҳо. ҷизбиз мегӯ кунам. мегӯд ана хеле аст таъми зебогӣ инро бинед. кам нагузаронед ки агар оли бо гӯш карда шинем мурғамон месӯза меравад. булбулҳо напарада гӯш карда шинем. Тамом шуд. хоб хӯриши мо омода шуд. тахтачаро ба ман диҳед. марҳамат. бинед дӯстон, аз наварбардор хоҳиш мекунам ранги инро бинед чӣ гуна шудааст. як ранги хоб иштиёқовар аст, як ранги дилкаш аст ва бори комил дорам. ман аллакай чашидам ки лазиз аст, бисёр лаззати ба худ хос дорад, бисёр ва бисёр лаззати ба худ хос дорад. дӯстони азиз, эро камтар зиёдтар карди ту, хайҷ гап не? камакак камакак аз ҳад гузаронди ту гӯеда. аз ҳад гузаронди хакну мо меҳмони туем. ҳеҷ боки нест. хеле хуб. гарчанде ки ман ва Султон дар экранҳои шумо ҳастем, гӯё ки хуб бисёр ду кас аст халос. Не дӯстони азиз, паси дастгоҳҳои наворбардорӣ каман бисёр, як 15 нафар ҳастанд. 20 кас. шуд. хуб бозам равғани зайтунро истифода мебарем. яъне ин дар ҳар як тарабхонае ки меравед ва дар хона низ омода кардани меъдаи худ аст. аввал инро истеъмол мекунем камакак, баъдан ба хӯрокҳои ҷиддӣ мегузарем. бале. хуб инак боз ҳам ба оро додани чӣ хеле ки мегӯям. сараввал дар пухтани хӯрок ин як чиз аст. номаш чӣ буд? пухтани хӯрок як кор асту оро доданаш боз аз ҳама мушкилу ҷиддитар. бале, дар соҳаи хӯрокворӣ, хӯрокпазӣ як намуд ин хел гӯем ки профессия ё ки касб аст. карвинг мегӯям. хоб ин намуд сарошпазҳо бахшиш, ин намуд ошпазҳо фақат бо оро додани хӯриши хӯрокҳо машғул астанд. бале, бо сабзавоту каду падуро гирифта. инчунин хай тамошобинон ҳамаш медонанд ки дар сомонаи интернет мебинанд миллионҳо навъи хӯрокҳо хӯришҳо ҳастанд. бале, карвинг чист ва баъзе дар интернет мебинанд ки бародарон ҳамчун ҳамкорони мо дар хитой, дар хориҷа аз каду, аз бодринг ҳар чиз месӯзанду дилро ба ҳаяҷон мебиёранд. хуб инак чизи гармро аз инҷо дар ҷояш мегузорам. бале, шуд. не дар ҷояш нагузоред ки боз алоби насурад. шуд. инак хӯрише ки шумо омода кардед, дӯсти азизам, каме омехта мекунем. бале,
آمیخته میکنیم و در نزدی خوراک میگذاریم. بله دانه زیتون نداریم خیلی گپ نیم. همین خوراکی که کردیم رمز بهار رو نیز دارد، گرچه که دیدیم که خوراکی خب ایتالیایی است بیننده عزیز، ببینید که کبودی ها زیاد است، رنگ کبود. خب رنگ کبود رنگ چی؟ سبز یعنی گفتنی هم. بله خیلی زیاد است. اینک دوستی عزیزم قریب آماده شد. قریب آماده شد. در اخیر محلولی آماده کرده همون رو خواهش میکنم از نوار بردار. از بالای مرغی تیار کرده همون. بسیار bellissimo. Bellissimo, non comprendo la bellissimo. قریب بود که همون کاری که میکردن ایتالیایی میکردم که دیگه نمیکنم. بله. دیگر تکرار نمیکنیم اون رو. دوستان دمی توقت کنید. پنیر. ببخشید. پنیر رو کمی از بالای این زب میدیم. برگ لیمون رو برای اینکه بعضی از آدما لیمون رو بسیار نقص می‌بینن. بله. این نیست فایده‌آور نیز هست. بله. حتما لیمون نیز با طعم خوراک ما یک طعم لذیذ خودش رو هدیه میکند. بسیار زیباست. تمام. خب دوستی عزیزم خوراک اخیران نیز پر را آماده شد. من از شما خواهش میکنم از نوار بردار از نزدیک گیرد. پر را آماده شد و بعد از چند لحظه میچشیم از این خوراک. نام دارد کوکو پارمیجانو. بعد از یک وقفه کوتاه برمیگردیم. برو همراه باشید. دوستان عزیز بالاخره آماده شد خورش و خوراک هایی که سلطان مبارک قدموف امروز در برنامه لذیذ با جمشید آماده کردن. الکی ما از خورش چشیدیم. نام داشت چی نام داشت؟ پاپکورنو سالاتو، همچنین پاستا چوکیناتا و اکنون میچشیم خوراک اساسی همون رو. اینم نام دارد کوکو پارمیجانو. میچشیم. مرحبا. خب مرحبا. اول شما گیرید. من نیز در وقتی تیار کردن این خیلی من میخوام شما با من من با شما میگیرم استعمال نمایید. بله. خب شما از من خفه نشوید. کمی با دو کاسه ما این رو تیار کردیم. باز هم یک طعم و مزه خودش رو با خودش بخشیدیم. با بینید که همون محلولی که آماده کرده چگونه زیبا لذیذ زیب داده است. نه؟ بله. گفتن نموند که سلطان مبارک قدموف از عهده پختن خوراک‌های لذیذ تاجیکی نیز در سطح بلند میبراید. تشکر زیاد که شرکت کردید، مهمانی برنامه ما شدید. بسیار با شما برنامه رو بردن راحت است. من فکر میکنم که اون نفرانی که ما رو تماشا کردن حتما میچشند از این خوراک‌ها پیش از اونی که چشند باید که آماده کنند. بله. و سلطان در آخر برای بیننده‌های شبکه سفینه، برای دوستداران برنامه لذیذ با جمشید چی گفتنی هستی؟ خوشی های زندگی را آرزومندم. خب سر اول با شما سلامت باشید. خرسند و خوشحال باشید. زنده باشید. همیشه مهمانانی گرامی قدر رو فریاد کنید. نیز باز ما رو فریاد کنید. حتما. اینک با تمامی تماشابینان خواهش مندم که هر روز احساساتی نو رو پیدا کرده بنابر با اون چی در خانه باشه چی در مهمانی خوراک پزی رو یاد گیرید. خیلی خوب. استعداد یابید. کوشش کنید که با مزه تر شود. باز هم با مزه تر شود. تشکر زیاد. برادرم سلطان با شما برای کارهایتون در کارهای آینده موفقیت، پیشروی، رشد، موفقیت خواهانم و من فکر میکنم که شما رو دیده باز همون نفرانی که
хурдан пухту паз ро дӯст медоранд, боз илҳом мегиранд ва хӯрокҳои лазиз омода мекунанд. Тамом. бинандаҳои азиз, инҷо бошад барномаи навбатии Лазиз бо Ҷамшед ба охир мерасад. То дидори навбатӣ ҳамеша саломат бошед, хӯрокҳои лазизи тоҷикӣ ва хориҷиро истеъмол кунед. хайр дӯстон.